дар коხи сурӯши шаҳри душанбе маросими бошукӯҳи супоридани ҷоизаҳои президентии ҷумҳурии тоҷикистон ба ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаи байналмилалӣ дар соли 2021 баргузор шуд. дар ин маросим ки бо ҳузури варзишгарони маъруф, собиқадорон, мураббиён ва меҳмонони ифтихорӣ баргузор гардид, масъулон иброз доштанд имрӯз варзишгарон ва умуман соҳаи варзиш дар қатори дигарон барои шараф ва эътибори тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ талош мекунанд ва бинобар ҳамин пешвои миллат низ аз ифтихорофарон қадрдонӣ менамоянд. имсол низ 32 варзишгари муваффақи тоҷик дар арсаи байналмилалӣ соҳиби ҷоизаи президентии ҷумҳурии тоҷикистон гардиданд. бештарин ҷоизаҳои президентиро дар соли 2021 варзишгарони риштаи бокс ба худ ихтисос доданд ки миёни онҳо Баҳодур Усмонов, Шаббос Нигматуллоев, Мижгона Самадова, Шоира Зулқайнарова, Руслан Ғафуров, Бибиҷон Музаффарова, Муҳаммад Ҷабборов, Баҳодур Фозилов, Абубакр Муродов, Шаҳбоз Дадоҷонов, Акбаралӣ Абдураҳмонов, Бузургмеҳр Исканов, Акмалҷон Абдувалиев, Анушервон Фозилов, Нурланбек Эрматов, Сироҷиддин Ҳоҷибобоев, Дурандеш Зубайдов ва Искандарбек Рустамов буданд ки соҳиби ҷоизаи президентӣ гардиданд. ҳамчунин варзишгарони риштаи ҷудо низ дар соли гузаштаи милодӣ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ хуб дурахшида ифтихори дарёфти 11 ҷоизаи президенти ҷумҳурии тоҷикистонро доштанд. Сомон Маҳмадбеков, Темур Раҳимов, Комроншоҳи Устопириён, Шодмон Ризоев, Муҳаммад Абдуҷалилзода, Парвиз Абдурахмонов, Давлатҷон Назриев, Масъуди Аҳмадзод, Муҳаммад Юсуфзода, Абубакр Шеров ва Сируш Эркаев буданд ки дар мусобиқаҳои байналмилалии соли 2021 соҳиби ҷоиза ва мақомҳои ифтихорӣ гаштанд. агар бархе онҳо борҳо ба гирифтани ҷоизаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ноил шуда бошанд, бархеи дигар аввалин бор аст ин ҷоизаро дарёфт мекунанд. соли 2016 инҷониб ман ҳамасола дар ин ҷоизаи президентӣ хушбахтона иштирок мекунам ва ба ман маросими ҷоизапулӣ ба ман муяссар мегардад. ин як бисёр як такони хуб аст барои варзишгарон ба қадру қимати меҳнати ҳар як варзишгар мерасанд. боз ин моро водор мегардонад ки дар мусобиқаҳои оянда боз хубтар нақсар тамрин карда шаъну шарафи миллати худро баланд бардорем. мо низ ҳамон ғамхорҳои муҳтарам пешвои миллатамонро сарфи назар гирифта боз ҳам мехоҳам тамринҳоямро зиёд кунам ва на танҳо дар чемпионати Осиё, балки дар чемпионати ҷаҳон ва бозиҳои олимпӣ парчами давлати азизамро баланд бардорам. ҳамчунин аз риштаи гӯштини юнону румӣ Далер Резозода, ноиб қаҳрамони Осиё дар соли 2021 ва Моҳру Ҳалимова, ҷоизадори қаҳрамони Осиё оид ба таеквондо ВТФ бо ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардиданд. дар маҷмӯъ чорбонуи тоҷик тавонистанд ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро дарёфт намоянд ки ин ҷоизаро на танҳо ифтихор, балки масъулияти бузург донистанд. خواستم مینداری خود را با پرزیدنت جمهوری تاجیکستان رسوندم که من سومین مرتبه می شود این جایزه سزاوار این جایزه شده هستم. جایزه پرزیدنتی در نوبت خود هم مسئولیت می باشد هم افتخار می باشد که نه هر فرد می تواند سزاوار این جایزه شود. سال 2021 برای من سال فراموش نشونده بود که من در این سال 2021 هم در چمپیونات آسیا که در شهر دبی برگزار گردید سزاوار جای سوم گشتم. هم در گیم که جام جهان در فدراسیون روسیه برگزار گردید در آنجا مدال طلا به دست گرفتم و در سال 2022 از پیش چمپیونات جهان و چمپیونات آسیا بازی آسیایی ما را انتظار است. میخواهم که نتیجه خوب نشان دهم. افزون بر این همچنین غالبان آزمون‌های بهترین‌های سال نیز معین و جایزه‌هایشان را دریافت کردند. از جمله بهترین فدراسیون‌های ملی کشور در سال 2021 فدراسیون تنیس، فدراسیون فوتبال، فدراسیون جودو، فدراسیون سامبو، گوشتنی ملی و فدراسیون صنعت مهارت‌های آمیخته گردیدند. در میان شهر و ناحیه‌ها شهر دوشنبه، شهر کولاب، شهر گلستان و شهر خروب بهترین شهرهای ورزشی دانسته شدند. در ترغیب ورزش بهترین وسایط اخباری آمد در سال 2021 تلویزیون ورزش دانسته شد که امروز سالگرد تأسیس یابیش به حساب می رفت و به این عنوان سرفراز گردانیده شد. همچنین تلویزیون فوتبال و تلویزیون تاجیکستان نیز بهترین ترغیبگران ورزش به شمار رفته از دست مسئولان جایزه ها را دریافت کردند. در نامینه بهترین شارحان ورزشی سال 2021 رحمتشاه عابدov شارح با تجربه از تلویزیون تاجیکستان، مرادعلی تشایف شارح ورزشی با استعداد از تلویزیون ورزش و مهران عظیموف شارح ورزشی پرکار از اگنتی خاور غالب دانسته شدند.
фикр мекунам ин ҷоиза барои тамоми кормандони телевизиони варзиш аст ва ин ҳадияи бузург аст дар маросими ҷашни ҳамин рӯзе ки телевизиони варзиш таъсис ёфтааст, яъне 1 марти соли 2016. дар ин маросим ҳамчунин ғолибони озмунҳои беҳтарин иншооти варзишии сол, беҳтарин муассисаҳо ва мактабҳои варзишии кишвар дар соли 2021 ва беҳтарин мураббиён низ ҷоиза ва мукофотҳои худро дарёфт намуданд. ниҳоятан ғолиби озмуни беҳтарин варзишгарони сол низ дар номинаҳои гуногун эълон гардиданд. темур раҳимов ҷудокори маъруфи кишвар беҳтарин варзишгар аз намуди олимпӣ, акмалиддин каримов беҳтарин варзишгар аз намуди ғайри олимпӣ, мижгона самадова беҳтарин варзишгари байни бонувон ва бошгоҳи истиқлол беҳтарин дастаи варзишӣ дар соли 2021 гардиданд. хеле хурсанд шудам миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мерасонам барои бевосита дастгирии варзишгарон, барои ғамхориашон ва ман ҳамчун як варзишгар имсол ҳаракат мекунам ки дар ду мусобиқаи калони варзишӣ, яке бозиҳои осиёгӣ ва дигаре қаҳрамонии ҷаҳон парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро баланд бардорам. ҳамон гуна ки худи варзишгарон иброз доштанд, дарёфти ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва унвони беҳтаринҳои варзиш на танҳо ифтихор, балки масъулияти бузурге низ маҳсуб мешавад ва онҳоро водор мекунад бо дастовардҳои нав ба нав мухлисонро шод ва ватани худро ба таври арзанда дар ҷаҳон муаррифӣ намоянд.